дастоварду муваффақият ва комёбиву натиҷаҳои назарраси фаъолияти ҷавонон чун қишри фаъоли ҷомеаи навини Тоҷикистон дар тамоми соҳаҳо қонеъкунанда аст. Дар форуми ҷумҳуриявӣ ки дар мавзӯи президент, ҷавонон ва илми муосир ки имрӯз дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатториён иштирок карда кулли ҷавонон ва иштирокчиёнро ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон табрик намуд. таъкид карда шуд ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, дастгирии ҷавонон, фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил, кор ва зиндагии шоистаро ба ин қишри ҷомеа дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи худ қарор доданд. дар ин давра ба масъалаи дастгирии давлатии ҷавонон, соҳибмаълумот гардондани онҳо ҳамчун насли шоистаи замон ва нерӯи созандаву тавоно таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. дар ҷомеаи имрӯза дар кори пешбурди соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ мавқеи ҷавонон хеле муҳим аст, чунки ин қишри ҷомеа дорои афкори нав ва нерӯи муҳими пешбаранда буда, истифодаи васеъи технологияи муосирро дар истеҳсолот метавонанд ба хубӣ таъмин намоянд. сиёсати давлатии ҷавонон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар пазируфта шудааст ва ҷавонон нақши созгорро дар рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва фарҳангии мамлакат доро мебошанд. ва имрӯз бо ифтихор гуфта метавонем ки ҷавонон яке аз ояндагону ояндасозони ин миллату давлат эътироф гардиданд ва барои содиқонаву софдилона ва поквиҷона хизмат кардан ба ин меҳан ва ин кишвари биштосо дар пайравӣ аз сиёсати пешвои муаззами миллат ҳамчун пайравони асили пешвои муаззами миллат омодагии хешро дар ҳар ҳолат баён менамоянд. ҳоло дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 40 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ва миёнаи касбӣ мавҷуд мебошад ки дар он ҷавонон бевосита ба таҳсил фаро гирифта шуданд. ҳамзамон ҷавонони тоҷик дар доираи дастгириҳои давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишгоҳҳои олии бонуфузи кишварҳои хориҷӣ таҳсил намуда истодаанд. барои дастгирӣ ва фаъолгардонии ҷавонон ва ба ин васила баланд бардоштани мавқеи онҳо дар ҷомеа дар мамлакат чанд қонун, барнома ва стратегияҳо қабул карда шуданд. имрӯза форуми ҷумҳуриявӣ таҳти номи президент ҷавонон ва илми муосир баргузор гардида истодааст ки ҳамаи ҷавонони ҷумҳурӣ метавонанд сари мизи мудаввар истода ҷиҳати рушди илму техника, фикру ақидаи хешро баён менамоянд. иштирокчиёни форум дар мавзӯъҳои гуногун ки самти фаъолият, муваффақият, таҳсил ва фаъолнокии ҷавононро фаро мегирифт, маърузаҳои илмӣ ироа карданд. дар ин рӯз дар маҷмӯъ дар бахшҳои форум беш аз 30 мақолаи олимону муҳаққиқони ҷавон ки дар самтҳои гуногун корҳои илмӣ анҷом додаанд шунида шуд. мавриди зикр аст ки барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи ҷавонони Тоҷикистон аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат силсилаи чорабиниҳои сиёсӣ, маърифативу фарҳангӣ ва варзишӣ ташкил карда шуд ки ин омил бевосита ба таҳкими дӯстӣ ва рафоқати онҳо таъсири мусбӣ гузошт. ҷавонони худогоҳ ва худшиноси миллат дар таҳкими истиқлоли давлатӣ, пойдории сулҳу субот, ҳимояи марзу буми кишвар ва бунёди ҷомеаи демократӣ нақши асосӣ гузоштаанд. таъсиси квотаи президентӣ, стипендияи президентӣ аз ҷумлаи иқдомҳои наҷиби пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор меравад ки бевосита барои соҳиби маълумот гардидани ҷавонон заминаи мусоид фароҳам оварданд. саҳми ҷавонон дар соҳаи варзиш назаррас буда, онҳо аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ фаъолона иштирок карда муаррифгари Тоҷикистон дар ҷаҳон гардидаанд.